дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футбол байни наврасони аз 7 то 15 сола таҳти унвони ҷоми Наврӯз баргузор шуд. дар ин чорабинии варзишӣ 68 даста футболбозони наврас аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Узбекистон, Қазоқистону Қирғизистон ва Туркманистон иштирок намуда таи 5 рӯз байни ҳам сабқат карданд. ин чорабинии бо нуфузи варзишӣ бо ташаббусу дастгирии Федератсияи футболи мамлакат дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён гирифта, футболбозони наврас дар баробари иштирок дар мусобиқаҳо ҳамчунин дар осоишгоҳҳои соҳили баҳри Тоҷик истироҳату фароғат намуданд. баргузории чунин мусобиқа пеш аз ҳама ин дӯстӣ байни варзишгарон ва инчунин ҷалби бештари кӯдакон ва наврасонро ба футбол мебошад ва мо метавонем аз миёни ин футболбозони наврас ки дар ин мусобиқаи мазкур ширкат варзиданд беҳтарини онҳоро яъне ҷалб намоем ва онҳоро ба дастаҳои мунтахаби наврасони кишвар сафарбар намоем. боварӣ комил дорем ки ин мусобиқаи охирӣ нест, чунин мусобиқа низ дар моҳи июн ба нақша гирифта шудааст. вохӯриҳо дар байни 6 гурӯҳи синнусолӣ дар варзишгоҳҳои осоишгоҳи Баҳористон, Шоҳин ва маркази таълимии шуъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ҷараён гирифта дар ҳамаи синну сол ғолибону ҷоизадорон муайян шуданд. Мы приехали в Таджикистан играть в футбол. Мы получили 3-е место, достойное место, как я думаю. Мне очень понравился город, я был весь впечатлениями. Я нашел очень много друзей. Мне понравились участники турнира, клубы. Мне понравилось играть в футбол здесь, хорошее поле. Я очень рад, что пришел сюда, хочу, чтобы в следующий год тоже прийти. Поздравляю всех, кто получили 1-е и 2-е места. Такие соревнования укрепляют нашу дружбу и нашу веру. дар маросими пӯшидашавии мусобиқа роҳбарияти Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи мамлакат ва намояндагони Федератсияи футболи вилояти Суғд иштирок намуда ғолибону ҷоизадоронро табрику таҳният намуданд. ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқа ҷом, медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ дар фазои тантанавӣ тақдим карда шуданд. Мы здесь получили огромный опыт, дети очень рады, турнир очень классный провели, спасибо организаторам, дети получили огромный опыт игр и дружбы многих. Этот турнир объединяет, в этом турнире участвовали 5 стран Средней Азии, очень много друзей приобрели наши футболисты. И мы рады в этом турнире участвовать постоянно. В будущем надеемся, что мы будем еще раз участвовать в этом турнире.